ҳашаре ки рӯзҳои истироҳат дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Турсунзода ва дар ҷамоату деҳот ташкил карда шуд, хеле муташаккилона гузашт. намудагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, кормандони ташкилоту идора субҳи барвақт баромада бо якҷоягӣ бошандагони ҷамоату деҳот гирду атрофро аз партов тоза намуда, дарахтони ҳамешасабзи арча ва гулҳои рангоранг шинониданд. сарҷамъии сокинон дар ҳашарҳои умумии шаҳрӣ бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва бо азми қавӣ даст задан ба корҳои ободонии диёрашон шаҳодат аз он медиҳад, ки пайваста дар талоши онанд, ки дар пойдории сулҳу суботи кишвар боз ҳам мустаҳкам намудани пояҳои истиқлолияти давлат ва шукуфоии ин сарзамини биштосо саҳми арзанда гузоранд. кормандони беморхонаи марказии шаҳри Турсунзода ба қатори дигар шаҳрвандони шаҳри Турсунзода имрӯз дар ҳашари умумии шаҳрӣ баромада дар минтақаҳое ки ба онҳо ҷудо шуда буд пурсамарона меҳнат карданд. тамоми минтақаҳои беморхона аз порутедаҳо тоза карда шуда, партовҳо инчунин заминҳо нарм карда шуданд, гирди дарахтоне ки дар беморхона шинода шуданд ҳамаи онҳо повел карда нарм шуданд. дар ин ҳашар қариб 400 нафар кормандони беморхона иштирок намуданд ва аз таҳти дил қариб тамоми ҳудуди беморхона аз тамоми партовҳо тоза карда шуданд. маъракаи ниҳолшинонӣ ва кабудизоркунӣ дар назди корхонаву ташкилот ва ҷамоатҳои деҳоти шаҳри Турсунзода идома дошта, дар мавсими имсола масъулин шинондани зиёда аз 40 000 бех ниҳолро ба нақша доранд. хулас баҳри ободиву созандагии шаҳр мардуми инҷо тасмим гирифтанд, ки ҳар рӯзҳои истироҳат ҳашарҳо ташкил карда дар кӯчаву хиёбон ва роҳраву назди муассисаҳо дарахтони сояафкану ҳамешасабз шинонда баҳри сарсабзии ояндаи шаҳр ҳиссагузор бошанд.